аз садамаи шумо аллакай як ҳафта гузашт ва ман шуморо бо диққат тафтиш кардам. Инак хабари хуше ҳаст. шумо зиндаед ва ҳаракат карда метавонед. аз чунин садамаҳо на ҳама наҷот меёбад. шумо яке аз нафарони хушбахт ҳастед. аммо хабари бад низ ҳаст. шумо дар стунуҳратон таркишҳои хурде доред ки дар асабатон осеб додааст. ман комилан зидди ҷарроҳӣ ҳастам, зеро пас аз он эҳтимоли фалаҷи тамоми бадан вуҷуд дорад ва ҳоло аз пушти ин осеб танҳо чанд мушакҳои рӯй фалаҷ шудаам. инҷо ва инҷо. оддӣ карда гӯем, ин маънои онро дорад ки шумо тамоми умр табассум хоҳед кард. беҳтарин. ин туи? боз вохӯрде. ту чӣ гуна ҷуръат кардӣ? ту медонӣ ки ҳаёти маро вайрон гӯш кардӣ. кунед. бубахшед ки шумо ба садама дучор шудед, аммо ин айби ман аммо набуд. он мошини ту буд. шарм надониста боз механдед. гӯш кунед, охир ман истед. сумкаи шумо, сумкаи шумо. такси. ба мисли филмҳо аз пай он такси равед. ман ҷиддӣ мегӯям, аз пай он такси равед, илтимос. фаҳмидам, шӯхӣ кардеси, а? Не, ман шӯхӣ намекунам. ман фалаҷи рӯй дорам. ин ханда нест. Ман фаҳмидам, тера барои парвистиҳои дар партомта кардеси, а? Не. мегӯям ҳамин мошин дигар хишида. Тамом, гӯё ман ҳеҷ чиро намедонам. ҷаноб шуморо ба куҷо барам? гап нест, братан. ман медонистам рӯзи зуре. хай бугӯ ки камера ба куҷо? гӯшкӣ ису гӯшкӣ мада фарқ надорад. бугӯ тез ай клуб бубра якат пеши ма биё. охи ман хиди мошин надорам. ҳоли ҳаминут бе занг мезанам. ту чӣ механдӣ? ҳаминаш намерасид. мада хандоварам? хандовара батра. матра президентам, ту да ҳоли ма механдӣ? Не. чӣ ма механдӣ агане? худоё, ман аз ин хаста шудам. ин ханда нест. ман фалаҷи мушакҳои рӯй дорам. мехоҳӣ бубинӣ ман чӣ гуна механдам? ина. ин хел бошад, ман намехандам. мебинӣ, ин хел ман механдам, ин хел не. ҳоло ман механдам, ҳоло не. фаҳмидӣ? кист он ҷо? ман сумкаи шуморо овардам. хуб, пас ман инро дар ин ҷо, дар паси дар мемонам. онро ба ман деҳ. ман мехостам барои садама аз шумо бахшиш пурсам. ман худамро нороҳат ҳис мекунам. шумо намефаҳмед. худоё. Не, танҳо боз не. карьераи ман вайрон шуд. ман бояд барандаи телевизион мешудам.
ҳоло ба ман рӯймолча лозим аст. шумо дар сумкаатон якто доштед. чӣ? шумо сумкаи маро кушодед? танҳо барои суроғаи шуморо ёфтан. ором шавед. ман оромам. бас кунед хандиданро. ман наметавонам. илтимос равед, маро танҳо гузоред. хоб ман меравам. бас кунед хандиданро. ман дар ҳақиқат наметавонам. баъзе муҳраҳои стун муҳраам осеб диданд. аз ин сабаб ман то абад механдам. маро бубахшед ки карьераи шумо вайрон шуд. фаҳмо ман меравам. танҳо гирья накунед. илтимос гирья накунед. намекунам. чӣ? шумо калидро фаромӯш кардед. бале. ман ҳоло ба челонгар занг мезанам. сутун муҳраи шумо низ осеб дидааст. баъдан маро аз кор пеш карданд. хушбахтона маро ба кори нимрӯза қабул карданд. аммо бо ин рӯям ба он ҷоам рафта наметавонам. шумо чӣ кораед? ёрдамчии директори хонаи дафн. вазифаи шумо чӣ аст? наздикони мурдаро дилдорӣ кардан. иронияи тақдир. бале, ин ҳақиқат аст. гирья накунед. ман гирья намекунам. ин пас аз садама аст. сутун муҳраи ман низ осеб дидааст. ба ғадудҳои ашки ман чизе рӯй дод. шумо медонед, ин каналҳо дар чашм ҳастанд. акнун ҳар боре ки ман ягон эҳсосотро ҳис мекунам, новобаста аз ғаму шодӣ, ман гирья мекунам. аммо ман дар телевизион кор мекардам. ман ҳайронам, шумо чӣ ҳис мекунед вақте ки шумо мехоҳед гирья кунед, аммо танҳо табассум карда метавонед? медонам шумо бовар намекунед. аммо ҳоло ман ҳақиқатан механдам.